ролик ягон каса ба қонуншиканӣ ва содир кардани ҷиноят даъват намекунад. тарзи ҳаёти криминалиро ба ягон кас тавсия наметаҳад. мақсади видео ҳамае ки хатогии як шахс барои шахси дигар дарс шавад, то ки қонуншиканӣ накунад. роҳи ҷинояткор кӯтоҳ ай бародаро, озодиро қадр кунед. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардага, и барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунанд. ва ссилка будро ин регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора, ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен, ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагӣ. ҳама салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Қисми 2. Мария Петровна Максакова Егинбергс ба дунё омадагӣ 24 июли соли 1977 дар Мюнхен. Ба оя расидагӣ дар оилаи актрисаи машҳур Людмила Максакова ва соҳибкори олмонӣ Петр Андерсон Егинбергс. Соли 1995 хатм кардагӣ мактаби марказии мусиқиро дар класси фортепиано. Соли 2000 Российский академияи мусиқӣ бо номи Гнесина ба дипломи сир хатм кардагӣ дар отделении академический вокал. баъди ба хатм расонидан дар Московский театр меғалта. Соли 2003 Марияи 26-сола бо Владимир Тюнер ворзакони 44-сола шинос мешавад. ҳамчунин ин ворзакон машҳур бо лақаби Тюрик, ки дар натиҷаи шиносоӣ аз ин ворзакон ду кӯдак ба дунё меорад. Владимир Тюрин ба дунё омадагӣ 25 ноябри 1958 дар посёлки Терлянский, Башкирский СССР. Мактаба бо медали тиллоӣ хатм кардагӣ. Валакай 1 ноябри соли 1974 дар синни 16-солагиш аз тарафи Иркутский суд муҷозот карда мешавад барои гуноҳ дар иштирок кардани таҷовузи гурӯҳона. Чӣ маъно дорад иштирок кардан дар ин гурӯҳ? Иш маълум нест, не ки аъзои братва ягон кори бад дар рафтори ӯ намебинанд. маҳз аз ҳамин якум шиштанаш сар мешавад карьераи ҷиноии ӯ. баъди озод шуданаш ҳамроҳи шарикош оғоз мекунад ба ғорат кардани квартираҳо. ва 11 июни соли 1988 Турин аз тарафи братский городской суд муҷозот карда мешавад. аллакай маълум ба чӣ гуноҳ? Ба гуноҳи иштирок кардан дар гурӯҳи ҷиноии ғоратгарои хона. баъди озод шудан аз дуюм срокаш Турин дар як квартираи иҷорагӣ видеосалон ташкил мекунад. яъне ки аз ин квартира ӯ чӣ гуна сум кор мекард. филмое ки дар ҳамон вақт нав баромадагӣ буданд, ҳозир популяр нишидагӣ нестанд, ба пул ҳар як хоҳишманд метавонист ки тамошо кунад. соли 85 видеосалона маҳкам мекунанд. ва 28 октябри ҳамон сол братский суди шаҳрӣ ӯро муҷозот мекунад барои машғул шудан дар намоиш додани видеоҳои мамнӯъ ва бо ҷалб кардани шахсҳои ноболиғ дар корҳои ҷиноӣ 4.5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. ин дафъа Турик озод мешавад соли 1989. дар он вақт дар байни гурӯҳҳои ҷиноӣ тағйирото мерафт. Тюрик дар он вақт дар байни гурӯҳҳои ҷиноӣ як миқдор авторитети худша дошт. ӯ аъзои гурӯҳи ҷиноии Братский буд, ки бо номи шаҳри Братский, Иркутский област гузоштагӣ буд. ин группировкаро идора мекард, яъне ки сардорш буд Александр Моисеев ворзакон бо лақаби Мася, ки ира япончӣ гузоштагӣ буд, ҳамчун смотрящий дар территорияи Иркутской област. Мася ва Тюрик хеле ҳам дӯсти наздики легендарни ҷанговари ворзакони Иркутский област Сергей Бойцов буд, ки япончик ин ворзакона гили дар битон рӯида меномид. 10 июни соли 1991 дар натиҷаи ҷанги ҷиноӣ дар мошини худаш Мася тарконда мешавад. баъди марги ӯ братский ОПГ-ро сардорӣ мекунад Тюрик. япончику боец мисли ӯ ҳама хел уваженӣ ва боварӣ доштанд. дар аввали солҳои 90 братский гурӯҳи ОПГ оборот гирифтанда оғоз мекунанд. Турин идора мекард алюмин заводи Братский, ягона казиное ки дар Братский қарор дошт, якчанд қатор дигар соҳаҳои бизнеса, каналҳои экспорти металла аз востоки Сибир через Санкт-Петербург, Прибалтика ва Западная Европа кришоват мекард бисёр соҳибкорора. хеле ҳам ҷиддӣ иштирок мекард дар муноқишаҳои ҷиноӣ ва ҷангҳои алюминӣ. 29
1 июни соли 1993 дар синни 34 солагиш Тюрин коронават карда мешавад дар шаҳри Москва аз ҷониби ворзакон Шакро Молодой, Дед Хасан ва Япончик. Баъди коронатсия ӯ тез пайдо мешид дар шаҳри Москва. Дар аввали солҳои 2000 тамоман мекӯчад ба Москва. Ҷойгир мешавад дар як посёлкаи элитни Никулин дар шоссеи Рублёва-Успенский. Дар Москва ҷои асосӣ барои вохӯрии Тюрин казинои Golden Palace буд. Маъз история бо Мария Максакова дар аввали солҳои 2000 рух метаҳад. Ба гуфти хиди сароянда якмин бор ӯра Тюрин дидагиай дар барномаи Покавсия дома, ки ин барнома дар квартираи модари ӯ ба намоиш гирифта мешуд. Дар ҳамун ҷае духтар ба ворзакон маҳкул мешавад. Дар вақте ки духтар ба ворзакон маҳкул мешавад, духтар 25 сола буд. Дар ин вақт аллакай Тюрин аз зани пешинаш ҷудо шидагӣ буд, ки аз ӯ зан ду кӯдак дошт. Баъд якчанд вақт ворзакон шиносои обшишона меёванд ва баъди чӣ барои аз пеш вохӯрдан талош мекунад. Ба гуфти суханҳои хиди сароянда, Тюрик муддати 2 моҳ ӯра ба вохӯрӣ даъват кардагиай ва 1 июни соли 2003 ӯ якум бор дар ресторани Golden Palace вомехӯранд. ба гуфти суханҳои хиди сароянда, ворзакон ваъда кардагӣ буд, ки дар ҳама ҳолат ӯра дастгирӣ мекунад ва кӯмак мекунад, ҳатто агар байни ӯ ҳеҷ чиз рух натаҳам, ва ваъда мекунад, ки тайёрай барои финансировать кардани тамоми корҳои ӯ. Баъди як сол 23 июли соли 2004 дар оилаи ӯ як писарча бо номи Илия ба дунё меояд, а баъди 4 соли дигар духтарча бо номи Людмила. дар бораи кӯмак карданаш ворзакон дурӯғ нагуфт. ӯ хеле ҳам шиносои бисёр дошт дар байни гурӯҳҳои ҷиноӣ ва аз ҷумла дар байни чиновнико, яъне ки коркунҳои давлатӣ, ва аз ҷумла дар байни мақомотҳо ва судяҳо ҳам одам дошт. яке аз одамои Тюрик ба яке аз маълумотот депутати 4-ум созиви Госдума Николай Курьяновича мегӯянд. ҳамчунин Тюрик связ дошт дар ҷаҳони шоу-бизнесу искусства. бисёр ситораҳои театри калона ёрдам додагиай. аз соли 2003 Максакова солисткаи даъватшудагии операи театри калони Россия мешавад. аз соли 2006 дар театри Глекон опера, аз 2011 то 2017 солисткаи оперной группаи Мариинский театр. соли 2011 аз тарафи партияи Единая Россия Максакова иштирок мекунад дар интихобот. моҳи сентябри соли 2011 ӯ мегӯяд, ки Единая Россия ягона партияи политически беҳтаринай дар ҷамъияти мо. а Владимир Путин бошад на танҳо сардори партия, а балки лидери миллат ба ҳисоб меравад. Максакова дар рӯйхат дуюм буд аз партияи Астраханский област баъди губернатор Александр Жилин. дар натиҷаи интихобот депутати 6-ум созиви Госдума мешавад ва дар комитети культура дохил мешавад. дар як телешоу Максакова мегӯяд, ки ба ҳамаи қуллаҳо худаш танҳо расидагиай ва Тюрин боша дар ягон соҳа ба ӯ кӯмак кардагӣ нест. лекин адвокати боварии Тюрин Сергей Беляк дар яке аз интервюш мегӯяд, ки ҷо дар театри калон ва мандати депутатӣ Максаков ба даст овардагият танҳо ба ёрдами ворзакон. 2 ноябри соли 2010 Тюрин дастгир карда мешавад аз тарафи оперативникои МУР ва сотрудникои ФСБ дар московский ресторани Купол дар Арбати Нав ва рӯзи дигараш дар СИЗОи Д Бутирка қарор мегирад. дар Россия Тюрина бо запроси Испания дастгир мекунанд, ки Испания ӯро гунаҳгор медонад дар ташкил кардани гурӯҳҳои ҷиноӣ ва нобуд кардани пул. мувофиқи запроси королевства дар якум ҷинояташ Тюрин бояд, ки 4 сол ҳабс шавад, а барои дуюмаш боша 8 сол. адвокатои Тюрин ҳаракат мекарданд, ки шаҳрвандии Россияи ӯра тасдиқ кунанд, барои он хотире, ки то 6 феврали соли 1999 ӯ ҳамавақт дар территорияи Россия истиқомат мекард, ба он нигоҳ накарда, ки шаҳрвандии Қазоқистонро дошт. 2 октябри соли 2011 Пресненский райсуди Москва дар вақти корҳои судӣ Тюрина ба домашний арест мегзаронад, яъне ки дар СИЗО не, дар хона бояд меистод, ба квартирае ки дар Балшой Полянка ҷойгир буд. 2 феврали соли 2012 адвокатои Тюрин метонанд, ки шаҳрвандии Россияи ӯра тасдиқ кунанд, ки дар асоси Генпрокуратураи Россия рад мекунад, то ки Тюрина ба властои Испания биспора, а дар Россия ба хотири оне ки ӯ ташкилкунандаи гурӯҳҳои ҷиноӣ ба ҳисоб намерафт ва ягон претензия нисбати ӯ набуд, ӯ озод карда мешавад, аз домашний арест ва шаҳрвандии Россияро ба даст меорад.
вақте ки Тюрин дар СИЗО ва баъдан дар ҳабси хонагӣ қарор дошт, Мария Максакова аз ӯ ҷудо мешавад. мувофиқи яке аз маълумотҳои аниқи дақиқ, ду кӯдаки ӯ ҳамроҳи шавҳар мемонанд, яъне ки Тюрин. соли 2004 депутат Максакова дар Госдума овоз метаб барои якҷоя шудани Крим бо Россия ва ҳамун соли 2014 ӯ шинос мешавад бо яке аз депутатҳои Госдума партияи КПРФ Денис Вороненко, аъзои комитети бехатарӣ ва корҳои коррупсионерӣ. ва декабри ҳамин соли 2014 Московский управление следственный комитети Российской Федерация ба Госдума материалҳоро мефиристад дар бораи хат кардани дахлнопазирии депутатии ӯ ба гуноҳи аз хит кардани бино дар маркази Москва. моҳи марти соли 2015 Максакова ва Вороненко официально зану шавҳар мешаванд. 15 апрели соли 2016 дар ин оила як писарча ба дунё меояд бо номи Иван. 6 апрели соли 2015 следственный комитет ба генпрокуратура ҳуҷҷатҳоро мефиристад то ки дар Госдума пешниҳод шавад озод кардани ӯ аз дохилнопазирии депутатӣ ва баъдан иҷозат дода шавад барои ӯра гунаҳгор кардан. моҳи октябри соли 2016 Вороненко ҳамроҳи зану кӯдакаш ба Украина фирор карда дарҳол дар уҷа шаҳрвандӣ мегирад. 15 феврали соли 2017 дар Москва постановление ворид мешавад барои гунаҳгор кардани Вороненко дар содир кардани ҷиноят мувофиқи сеюм қисми статьяи 33 ва қисми 1 статьяи 171.1 УКРФ ва ҳамчунин қисми 4 статьяи 159 УКРФ ки статья мошенничество. 27 феврали соли 2017 ӯра дар розыски байналмилалӣ эълон мекунанд. лекин на камтар аз як моҳ 23 марти соли 2017 ӯ дар маркази шаҳри Киеви Украина ба қатл расонида мешавад дар чорраҳаи Тараса Шевченко ва кӯчаи Пушкин. ҳангоми аз соли 2016 то соли 2021 истиқомат кардан дар Украина, Максакова хеле ҳам суханои паст мегуфт дар бораи правителствои Россия ва ба он нигоҳ накарда ки дар вақти депутат буданаш овоз додагӣ буд дар бораи якҷоя шидани Крими Россия, дар ин вақт боша ин факта рад мекунад. 16 феврали соли 2017 Максаковаро аз аъзои партияи Единая Россия озод мекунанд ба гуноҳи вайрон кардани қонуни Российской Федерация оиди партияҳои политикӣ ба хотири пенҳон кардани ду шаҳрвандӣ доштанша дар вақти пешниҳод кардани ҳуҷҷатош пеш аз интихобот соли 2011-2016 ва ҳамчунин барои вайрон кардани қонуни уставии партия. барои ташкили куштори Вороненко Максакова гунаҳгор мекунад шавҳари пешинаш Ворзакона ки дар ин бора якчанд маротиба пайдарҳам дар бисёр интервюош мегӯяд. моҳи октябри соли 2017 дар натиҷаи расследовании генпрокуратураи Украина Владимир Тюрин ҳамчун гумонбар ҳисобида мешавад дар ташкили куштори Денис Вороненко. моҳи марти соли 2018 полисияи Украина Тюрина ба розыск эълон мекунад. лекин моҳи октябри соли 2019 Печерский райони суди Киев Владимир Тюрина аз гумони ташкили куштор озод мекунад. ба ғайр аз ин Максакова бо Тюрин судбозӣ мекунад барои квартирае ки масоҳаташ 274 квадратни метр буд. соли 2016-17 ӯ гум мешавад ки дар ин дуздӣ яке аз аъзоҳои ОПГ-ра гумонбар мекунанд, лекин баъдан ин мушкилиро ҳал мекунад бо машинико Тюрик. Максакова ва Тюрин маслиҳат мекунанд ки ӯ бояд хонара дар кӯдако мерос оформид кунад, лекин Максакова ба ин маслиҳат розӣ намешавад. чӣ хеле ки худаш мега, ӯ метарсид ки Тюрин баъдан хонара худаш мегирад. Тюрин ба суд муроҷиат мекунад бо суханое ки ҳама нигоҳубини хонара ба калаи худаш мегирад. моҳи январи соли 2021 Максакова ба Россия бармегарда ва апрели соли 2021 Максакова дар мақомот ариза пешниҳод мекунад то ки шавҳари пешинаша тафтиш кунанд дар қуш будани гурӯҳҳои ҷиноӣ. сароянда заявлениеша мефиристад дар номи сардори МВД Владимир Колоколцов. дар ҳуҷҷати пешниҳод кардааш ӯ менависад ки сабаби заявлени ӯ яке аз барномаҳои ютуби шудагие ки ин барнома дар бораи ворзаконо буд ва шахси асосӣ дар ин барнома Тюрин. заявлени Максакова мувофиқи статьяи 210 УКРФ ҷой гирифтан дар мақоми баланди ҷомеаи ҷиноие ки дар натиҷаи тасдиқи ин статья ворзакон метавонад ки то 15 сол аз озодӣ маҳрум шавад ва ба ғайр аз ин ҷарима ба ҳаҷми 5 миллион рубл. агар ки бихоҳем ки мо ҳамёра давом бутем, яъне ки дар бораи зану маъшуқаҳои хеле ҳам маъшҳуре ки ягон кас фикр карда наметавонист ки ҳамё
қатъивор законҳо ягон алоқамандӣ доранд. Агар ҳамихе тема шумода интересни боша, барнома давом дорад. Оё давом шамо мекунем ё ин ки не, аз шумо вобастагӣ дорад. Агар ки барнома да шумо писанд боша, ҳаракат кунен чӣ қадар бештар лайк монен, падилитса кунен. Ва дар охири барнома чира гуфтанем ки автори канал ягон каса ба қонуншиканӣ ва ҷиноят даъват намекунад. Чӣ хеле ки меган надонистани қонун шахса аз ҷавобгарӣ озод намекунад, лекин ҳамин видеоҳои мо сабаб мешавад ки шумо медонед ки кадом ҳаракат ва кадом кор ғайриқонунӣ аст. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Дар таги барем подписатсияи канали мада ҳозир пайдо шудаги кнопкаи спонсировать. И чӣ маъне дорад? Шахсе ки ҳамун кнопкаи спонсировать пахш мекунад, як миқдор пул ҳар як моҳ дар ҳамун канал пардохт мекунад. Ва ӯ ба ивазаш чӣ мегирад? Ҳамин видеои оддие ки ҳама тамошобино тамошо мекунанд, ҳамин видеора пеш аз оне ки барои ҳамагон мебарояд, дар ӯ одам оповещение меяд ва ӯ худаш танҳо тамошо карда метавонад, бо плюс ки бе реклама. Як чанд функсияҳои дигар дорад спонсорҳо. Яъне ки ӯ дар бари ҳамун значокшон, дар бари аккаунтшон махсус значок пайдо мешавад. Значокҳо ки ай канал дода мешавад. Мисол муддати 1 моҳ спонсор боша, значоки бронзовия, муддати 1 моҳ зиёд боша, значоки тиллояй, SM Gold амҷа. Ҳамхел значокҳо дорам. Ба ғайр аз и, агар комментария бинависанд, махсус доступ доранд дар смайликҳои зинда, гиф смайликҳое ҳастае ки ура ма худам мондагим барои танҳо спонсорро доранд. Метавонанд ки спонсор агар як миқдори муайян ҷамъ шаванд, метавонанд байни худшон ба як хулоса омада маслиҳат кунанд, махсус контентҳо заказ кунанд ки дар асоси закази худшон мешавад. Яъне ки як моҳ да як бор пардохт мекунанд як миқдор пула, но цели месяц видео подзаказ ва бе реклама тамошо мекунанд. Марҳамат бародаро, аз ҳамин хотир дар видео реклама диден, илтимос зиддият нишон натен, хостем бе реклама тамошо кунен, кнопкаи спонсировать пахш кунен. Тамом, роҳи ҳал.